ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо бори дигар. ҳозир бо якчанд спортстилои новинкаи фасон омадагиай. мехоҳам инора барои шумо пешниҳод кунам, нархошона гап занам. ино аз корвон тарафи тилобозор 7 дарвоза 6 ряд ба навор гирифтагием. ино то зонуан, аз зону болоян, ам хелеан. мақсад ки агар қадтон баланд бошад, ино аз зону боло меистанд, вале агар қади паст дошта бошад, пас то зонура куртошон меояд. анами спортстилое ки шумо айни замон мебинед, нархошон сар мешава аз 150 сомон то 220 сомон. 220 сомон анаи сетаи аввале ки начос дорам. беначосош бош, анаи дигарош беначосанд. ино чӣ хеле ки гуфтам 170 сомониянд, баъд бо 150 сомона доранд. беҳад хушрӯи фасон, то размери 52-54 размер ҳастай аз анами намудо. аҷоиб фасонак. инаи вайшам беначоса, инаи коричневи ваяж анамиам беначосай. хулоса ҳамаш модни, чӣ хеле ки меган спортстил. опушенные плечики, спушенные плечики, чӣ хеле ки шумода маъқулай. иҷода ҳаст анами жимпирчои калтак борои туркӣ. вайш вязкошон калони фасон хучонам стилиш оверсайсай, ҳам калта дора, ҳам дароз. нархои ино 250 сомон калтаош, 280-290 сомон дарозош. дарози бад нест, айда камакак дарозтарай. ина марҳамат бинед, инаи дарозошунай. дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем. ози бо дигарошам хушрӯ қада нишон метам бо чӣ буро ҳастай. шумо метавонед ки дархост кунед. анаиам фасон ғавсакай без размерниян. нархи оз дигар ангушам ҳастай. нархи 280 сомон. манжет доракай. ази ами як ранга, и грязна розови барина, коричневи ё ин ки намехе чӣ меган, розови, грязна розови меган, амохе рангшам хел да. ози инаи рангоша нишон метиҳам. инош боша фасонаш камакак дигар хел таракай, яъне анамун бурукош бе манжетан. ана и жемпиракои дарозе ки ма гуфтам. инҷода кашолай кадом намуде ки мехоҳед ҳастай. и двойка, ина бурукошона бинед кушотай поёнош. чӣ хеле ки гуфтам, нархи ино 280 сомон, нархи як либосаш. шояд бо арзон кунанд. касе ки мехоҳад бо рафта бори дигар аз наздик мебинем, нарх наво мекунем, агар ки доставка хоҳед. иҷода спортстилое ки ма ӯ видео нишон дода будам ва як бори дигар хостам барои шумо пешниҳод кунам. ин спортстило ҳамаш дарозакои фасон. нархошон 140-150 сомонӣ, то размери 50-52 дора. ина бисёр хоҳиш шуда буд ки аминора бо нишон тиёед. дариҷа ҳаст бо куртое ки ғавсакан ангоркагӣ вочи. анаи вилветшам ам хе 150 сомон нархаш. резинкая хе вайш сохташ вилветаем хе полоса дора, бад вилветай материалаш. ин тараф ламиражо чӣ тавре ки медонед, халату ламиражо иноям ҳам хеле нарх дора, 150-140 сомон, то размери 52 доранд. ҳозир бо ваёшам нишон метиҳам. дигар куртошам ҳастай, ваёрам пешниҳодтон мекунам. умедворам ки ваёшам ба шумо писанд хоҳад омад. анами халат аҷоибакай, фасон хушрӯ, ламираш, сангҷои тоза, 150 сомон нархаш. дар қисми боло бошад иҷада ваёя куртоо нархошон 150 сомонӣ. ина бинед. анаи гулдороям ваян ғавсакан папли нестан. материалҳои ғавсакан
ва ёям 150 сомонӣ то размери 52 ҳастай. ин намудиё ҳастанд 140-150 унао пресированиёшон. Энаиш 160 сомон. И маламеркай неким. Дидед? Чӣ фасонаш хушрӯвакай. ин нуқтаи савдо корвон тарафи ҳафтум дарвоза сеюм ряд буд. саршавии видео бошад дигар ҷо буд. Ин намудо бо ҳаста 150-160 сомон барашка поёнаш. ҳамин спорт стилора бисёр мепурсанд. набинед. дар ҷа бошад дӯстони азиз ҳастанд намихед двойкаи фасон спорт стил и дар наздикии медонед шашум дарвоза. тарафи тиллобозор шашум дарвоза. даромадгоҳи рақами 10 навистагианд дӯстони азиз пешина шашум дарвоза. назди ҳамин дарвозада фурӯхта мешавад. ҳамин намуд спорт стило нархошон 140-150 сомон нархи донаш. ин агар хоҳиш дошта бошед то размери 50 дорам 50-52 калониш 52 вале маламеркаянд. агар хоҳишмандед анам хел спорт стила харидорӣ карданда нависед мо доставка дорем. касе ки имконияти омада худаш аз наздик дидан дора инами раваёе ки додум маҳозӣ адресое ки гуфтум биёед меёбед бозор бовар кунед. ҳамқа бисёр омадагиай ҳами либосо ки боварӣ дорум ки ба хубӣ яъне ки осон пайдо карда метавонед ҳаминора. ина бамбукиш дар ҷа боша спорт стилое ки аввали видеода нишон дода будам. амро як бор дига такрор мондум ки хушрӯтарак интихоб кунед. ино тунуктаракан анамиш ғавсай. бурукуш тунукай ё болош хеле ранги материалш ранги барашкаяй то размери 52 доранд. онао блестящиёшонам ам хелай тунукан 150-160 сомон як либосаш яками ба ҳамроҳи бурукуш. хулоса рангошон рангои беҳтарин хушрӯ. анамиёша хушрӯ харидорӣ кардестиян спортивниёша рангошон набинед. инаи якум дуюмаш начос дорад. начосошон ғавсай. хучон пат бояд назананд барое ки материалаш фарқкунанда ай дига материало азановай ғавсое ки 100 намедонам 70 буд 190 буд ма видео када будам вай дигартарак буд материалаш. ине ки ози ғавса ё 220 сомонай и материалаш дигай бо материали хушрӯвай. анами сиёшам фасон размери то размери 54 сиёш дора. инаиша бинед рангаш бисёр ранги хадавояй ҳози инами ранго чӣ хеле ки меган моддадан хушрӯ харидорӣ мекунанд. анамин коричнев